Ассалому алайкум, бародарои азиз. Ҳама каса ярднорӣ лайка меҷиқем ва бо диққат видеои моро тамошо мекунем. Бародарои азиз, имрӯза курси мо дар Душанбе Сити хеле ки мебинед 1000 рубл 119 сомонай ва дар Бонки Миллии Тоҷикистон бошад 1000 рубл рубли Русия 1000 рубл 119 сомон. Бародарои азиз, дар Спитаминбонк ҳам 1000 рубл 119 сомон ва дар Бонки Эсхата ва Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 119 сомон ва дигар банкҳо бошад, яъне ки дигар банкҳо яке Ҳумодам бародарои азиз 119 сомон, дигар банкҳо да 117 15 хеле бародарои азиз, як талайка биҷиқ ба чаю чах худованд нигаҳбони ту бошад.